салом дӯстон ва бародарон, хушомадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Баҳри пешравии канали мо якаям лайкам бичихен дӯстон. фикрҳои худтона дар комментария бинависед. иншаллоҳ кӯшиш мекунем ки видеои хуб барои шумо пешкаш кунем. имрӯз қарор дорем дар бозори ноҳияи Хӯросон, бозори Уялӣ. имрӯз сёмка кардем бародарон, вақаҳо барои бастан ва ғанаҷинҳо сёмка кардагем. то охири видеоро тамошо кунед. чӣ фикр дорем дар ҳамон комментария бинависед. иншаллоҳ кӯшиш мекунем ки ба фикри шумо кор кунем дӯстон. кадом намуди чорҳо маъқулай бинависед дар ҳамон комментария ва чӣ кор кардан накунед. кӯшиш мекунем ки ҳамон комментарияро истифода кунем. ай сабаби ки кам сёмка кардем дӯстон, дар бозор молам камтар аст. зиёд нест. ай сабаби ки ибд ҳамон сабабай то қадри имкон сёмка кардем. рафтем мо саш эҷада ду табақача будай сетавз нарх намоша мепурсем дӯстони азиз. чанд гуфти якайра? бура чанд гуфти? 6000 гуфти. се бо муомила дора. бозор чанд кача? бозор 51 кадай надодайша. нуш дарозаю нуш камтар майдай созай неки барои муофини созай. исёа чанд гуфти ира? ира чанд гуфти? ира 6 гуфти. ишам 6000 гуфти. се бо муомила дора. бозор чанд кадира? ира 51 кадай. ишам 51 кадай. бачак тойра ямел шинохти на? бизнес нешидака касе бишнесала. инай бачи оҷибекай? не ба қача дада сай ози нарх намошам мепурсем чанд меган. ира чанд гуфти? 5000 гуфти. се бо муомила дора. бозор чанд кача? бозор чанд кадира? аки гилмол бозор чанд кадира? бозор 45 кадай надодайша. қачай соза. ба қачай сортавоя дӯстон. ине як тай дига ба қача барои худмон гирифтем дӯстони азиз. барои бастан 5500 сум. қачай соза. бизан ине ғанаҷин дар пешам савдо шудай 5700 сум. ғанаҷин барои пуштан, ғанаҷини фарбе. ине дӯстони азиз ду ба қача савдо шид ва рамки савдо шудагиш 13500 сомон. не якум шай зиёд тай дигаш дар меҷа. холи хуб зиёд мешавсад. моли стаондорой корпусиш шуда. я тай дигаш инаиша амраш ардиш ҷаҷҷоя савдо шид 13500 сум. ҳамун мебулад. ина дӯстони азиз барача барои қурбонӣ оз нархи навоша мепурсем чанд симе. ака чанде гуфтен ёра? ай нархоша чанде гуфти ака? метавам нархо чанде? нархо чанде мегӯ? 1200 сум то 1400 сума будай. ҳамин 1000 сум 1100 сум да бита созай молои созай барои қурбонӣ весошон туғри мегирам. як 15 та будай
Moloy soza. Moloy aylo.